Аньясе ёробун, Фарзона Эмнида. Хуш омадед ба канали оилавии мо. 3 сол пеш модарашро аз бемории рак аз даст медиҳад. подписчиконе ки суханону таманиётҳои хуб баҳри мо карданд, дар як гӯшааш бошад ба мардум ваксина мегузаронанд, ки дар ғарибӣ бо шавҳарашон кору зиндагӣ мекунанд. чапазам ба ҳамсояам камакакам бошад метиям. рости гап ҳамин фарҳанги тоҷикия ман да ҳами Корея омада боз давом дода истодам. салом дӯстону подписчикони азиз, Фарзона ҳастам бо шумо дар ютуб канали Lifestyle in Korea. Аньясе ёробун, Фарзона Эмнида. хуш омадед ба канали оилавии мо, яъне оилаи тоҷик дар Корея. пеш аз оғоз кардани барнома ба шумо дӯстон ва подписчикон миннатдории худро баён мекунам. барои онҳое ки канали маро ва маро қадр мекунанд сипосгузорам ва ба ҳар як суханонатон сипос мегӯям. ин суханони пурмеҳратонро дида ҳолам шод мешавад. подписчиконе ки суханону таманиётҳои хуб баҳри мо карданд, бигзор ҳамаи он таманиётҳояшон ба худашон низ баргардад. дар як рӯз қариб 40-50 смс меояд. афсус ки ҳамаи онҳоро ман дар ин ҷо, яъне дар видео ҷо кардан натавонистам. ҳамин хел мерасонам ки шумо подписчикон бароям азизед. шумо ҳастед, таманиётҳои хуб доред. ман бошам бо будану дастгирии шумо каналро пеш мебарам. чӣ гунае ки гуфта будам ва боз мегӯям, ин канал барои онҳое ки дӯстдори давлати Корея ҳастанд. роҳҳои омаданро, роҳҳои таҳсил карданро, инчунин роҳҳои зиндагӣ карданро дар Корея мехоҳанд донанд. ин канал танҳо барои онҳост. ҳар он чизе ки медонам дар тӯли 10 соли зиндагиам дар Корея, яъне аз рӯи таҷрибаи дарсу кору зиндагиам бароятон каму беш мефаҳмонам. ҳамаи он подписчиконе ки дар сторисҳо, дар комментарияҳо, дар WhatsApp менависанд, то ҳадди имкон барояшон ҷавоб медиҳам. бори дигар ташаккур ба ҳамаатон. ана ҳамин таманиётҳое ки подписчикони азиз баҳри ман карда истодаед, бигзор ҳамаашон ба шумо низ баргардад. худо шуморо низ нигаҳ дорад дар куҷое ки набошед. саволҳо аз ҷониби подписчикон хеле зиёд шуданд. ҳамаашон оиди худам ва фикрам ки ана ҳамин подписчикони нав ҳастанд, дар бораи ман маълумот надоранд. ман дар як барномаи пешина оиди худам маълумот додагӣ будам ва боз як бори дигар ба ан ҳамон подписчиконе ки нав ба канали мо меҳмон шуданд, барояшон як бори дигар худро муаррифӣ мекунам. номам Фарзона, таваллудам 92, соҳиби 2 писара ҳастам. дар Корея бо аҳли оилам зиндагӣ мекунам, кор мекунам. бисёриёшон як саволро доданд. бовар кунед, ҳамин як савол 54 маротиба омадагия ҳисоб кардам. бисёр ана ҳамин савола қапидагиянд. шавҳари шумо кореец аст? илтимос ҷавоб диҳед. шавҳари ман тоҷик аст. баъдан бо савол доданд ки шумо дар Корея чӣ кор мекунед. ман дар Корея дар фирмаи корейски косметика ҳамчун менеҷер кор мекунам ва боз дар хона рӯзҳои истироҳатӣ, яъне рӯзҳои шанбе, якшанбе забони англисӣ ба корейцо дарс медиҳам ва имрӯз бошад рафти дарсро камакак сабт кардам. насиб бошад баҳратон нишон медиҳам. боз як подписчики дигар Наргиза Нуманова навистанд ки машаллаҳ тақдир рад, мехоҳам мисли шумо бошам, активни, худо кунад мобаям. насиб, худо кунад мобаям. иншоаллоҳ. хоҳарҷони азиз, худоҷон ба шумо низ ана ҳамин рӯзҳоро, ана ҳамин активни буданро ба шумо насиб кунад. ҳама он кӯшишҳоям давидану паридану барнома тайёркуниам барои шумо аст, дӯстони азиз. хеле ки мебинед вақти ман беҳад маҳдуд аст, танг аст, лекин ба ҳар ҳол ба ана ҳамин набудани вақт боз ман кӯшиш мекунам ки барои шумо камакакам бошад, барнома кунам. оиди Корея маълумотиам. бисёриё мехоҳанд ки дар бораи Корея маълумот дошта бошам пеш аз омадан. барояшон кӯшиш мекунам ки чӣ маълумоте ки дар ҳамин Корея мешавад, оиди Корея барояшон тайёр карда, навор карда барнома кунам. дар ютуб бисёр дӯстон пайдо шуданд ки бо онҳо дӯстӣ мекунам. аз байнашон як зан модар ки дар ғарибӣ бо шавҳарашон кору зиндагӣ мекунанд.
дӯст шудам ва ӯро ҳамчун аппа ҳам қабул кардам, чунки шахси ҳалиму меҳрубонанд. Чӣ гунае ки гуфта будам, аз сабабе ки муддати 6 соли зиёд дар Сафина ҳамчун баранда кор кардам дар барномаи субҳгоҳии Сабо. аз ҳамин сабаб барномаҳои ман стили телевизионӣ ҳастанд, яъне танҳо барнома мекунам ва барои боз ҳам болидарӯи подписчикон ва пешравии канал бошад, ана ҳамин аппаи азиз Тахмина ба ман тавсия доданд ки боз барномаҳои мотиватсионӣ пешкаш кунам, яъне камкам видеоҳои хонагӣ, маслиҳатҳои оилавӣ, умуман видеоҳои шахсӣ низ тайёр кунам, махсусан барои ғарибон, модарон, бародарон ва инчунин барои ҳама он подписчиконе ки дар ин канал ҳастанд. ва ин пешниҳоди хубро қабул кардам. аз ин пас чунин видеоҳо каме ҳам бошад тайёр мекунам. сипос мегӯям барои тавсияи хуби аппаи азиз Тахмина. аппаи Тахмина 35 сол доранд, соҳиби оилаи солим ҳастанд, 3 фарзанди дустрӯяк доранд ва канали махсуси худро низ доранд. дар каналашон видеоҳои оилавӣ, пухтупазҳо, видеоҳои мотиватсионӣ дида мешавад. каналашон ҷолиб аст. касоне ки обуна нестанд, марҳамат даромада канали аппаи азизи моро низ тамошо кунанд ва аз номи ман саломи гарм расонед. силкаи каналашонро дар якум комментария закрепит мекунам. имрӯз видео бошад видеои хонагӣ аст. соат 7:50 субҳ дар Корея ба кӯдако айни ҳол субҳонаи осонак тайёр карда истодам. кӯдакони ман аслан саҳархӯриро, яъне хӯроки саҳариро нағз намебинанд, лекин ман маҷбур мехӯронам, чунки саҳар бояд ки ҳар як одам, новобаста аз сину сол кӯдак аст, хурдсол аст, бояд ки субҳона кунад барои саломатӣ, барои беҳтар будани саломатӣ. барое ки дарсади кӯдакони ман соати 10 саҳар субҳона метиҳанд, баъдан 12 абед метиҳанд ва соати 4 бошад хӯроки бегоҳӣ метиҳанд. аз ҳамин сабаб хӯрок хӯрдана нағз намебинанд дар субҳ. дар субҳона одатан кӯдаконда ман ширибиринҷ, каша, отала, гардсӯз, бисёриҳо ордоб ё ортбирон мегӯянд, лек мо гардсӯз мегӯем. ана ҳамин чизҳоро ман барои кӯдакон дар субҳона тайёр мекунам ва ҳозир бошад дар ин саҳар шир бо ана ҳамин ғизо тайёр мекунам. осонак аст. якҷо бо шир каме медӯшонам, тамом. бачаҳо нағз мебинанд ин субҳоная. ҳозир субҳоная дода баъдан камакак хамир мекунам. дар як ҳафта як маротиба хамир мекунам. 25 ё 30 дона кулча мекунам. хеле ки гуфтам, мо аз рӯзи душанбе то ҷумъа кор мекунем. барои ҳамин танҳо рӯзҳои оддӣ, яъне шанбе ё якшанбе ман кулча мепазам, яъне нон 25-30 то карда дар холодильник мегузорам. тӯли як ҳафта мо мехӯрем. ҳамаи онро нею вақте ки кулчаи гарм кардам, ман ҳамсоя дорам. ҳамсоям ветнамка аст, бисёр зани хуб аст. хеле ки мегӯянд хона нахар, ҳамсоя хар. барои ҳамин ҳамсоям беҳад зани хуб ҳастанд. писарчаашон бо бачаи ман дар як садик таҳсил мекунанд ва ман чӣ хӯроке ки напазам, ширинӣ аст, хӯрок аст, нон аст, ба ҳамсоям аввал тақсим мекунам. хамирро тайёр кардам. баъд аз 10 дақиқа талабаи ман ба хона меояд. чӣ гунае ки дар эфирҳоям гуфтагӣ будам, рӯзҳои шанбе ва якшанбе талаба дорам. ба каретсоз забони кореягӣ дарс медиҳам. ана ҳамин талабае ки мебинед кореянка ҳаст. 15 сол дорад. ҷияни як шиносам ҳастанд. ин талабаи ман 3 сол пеш модарашро аз бемории рак аз даст медиҳад, яъне модараш мегузарад. тамоман дунё дар назараш бад мегардад. дигар на мехонаду на зиндагӣ кардан мехоҳад. доим гирия. ҳатто аз мактаб дилаша канда буд. хеле ки медонем бемодар бисёр мушкил аст. фарқ надорад вай тоҷик аст ё кореец ва ё дигар миллат. модар барои ҳама азиз аст. ҳатто тасаввур намекунем бемодар буданро. худо ҳама модарони мову шуморо нигаҳ дорад ва модароне ки дар қайди ҳаёт нестанд, айни ҳол ҳамаашонро раҳмату мағфират кунад. рӯзе як шиносам, яъне ҳамин зани 49 сола, ана ҳамин ҷиянашро гирифта ба хона меояд. 3 ҷияни дигарашро ва духтарону бачаҳояшро низ ман дарс додаам, ки онҳо айни ҳол донишҷӯ ҳастанд ва дар шаҳри Сеул таҳсил мекунанд. баъдан ин шиносам ҷиянашро гирифта ба наздам оварду ба ман гуфт ки ман ба ту бовар дорам
ин ҷияни маро завқашро ба хондан бедор мекунӣ ва ба ӯ забони англисӣ дарс медиҳӣ, чунки мо натавонистем ҳамин корро кунем. дар асл ман тамоман вақт надорам. аз душанбе то ҷумъа аз соати 8 мебароям, соати 7 бегоҳ хона медароям. инчунин боз 2 кӯдаки хурдсол дорам. баъди шунидани ин суханҳо рости гап дилам беҳад сӯхт барош. бовар кунед, ба ягон вазнениҳо нигоҳ накарда ин талабаро ман қабул кардам. вақте ки бо ин талабаам гап мезадам, аз забонаш гап намебаромад. умуман забони англисиро намедонист. ман дар ҳайрат монда будам ки чунин одам дар Корея будааст ки забони англисиро надонад. лекин ин бошад баъд аз гузаштани модараш чунин шудааст ки духтар фаромӯшхотир парешон хаёл гаштааст ва ман кӯшиш кардам ки ин духтарро бояд мисли пешина баргардонам. ҳоло бошад хуб шудааст. мехонад, механдад, гап мезанад, сухан мегӯяд. беҳтару нақстар шудааст ва забони англисиро ҳам хуб хонда истодааст. ин лаҳза бошад мо дарсро якҷо мехонем, баъдан боз барномаро давом медиҳам. хуб, дарси мо ҳам ба итмом расид. талабаи ман ба хонааш рафт ва ҳозир бошад Алиҷон камакак грипп шудагӣ аст. 3 рӯз пеш ман ӯро ба балниса бурда будам ва имрӯз бошад бояд ҳатман бурда доруҳоша гирам. дар Корея вақте ки кӯдакро ба балниса мебарӣ, танҳо доруи 3 рӯза метиҳанд, яъне 3 рӯз дору назначенӣ мекунанд. баъд аз 3 рӯз боз кӯдакро гирифта мебарӣ. ман ростига бори аввал ҳайрон шуда будам ки барои чи 1 ҳафтаина ё 2 ҳафтаина дору наметиҳанд то соз шуданша. биё рав ҳам мушкилай мисол одами коргарда. аз кор меои монда, бояд 3 рӯз пас биёри ку кӯдака то соз шуданша. барои ҳамин баъдан духтуро гуфтанд ки мо ана ҳамин хел кор мекунем. вақте ки кӯдак гриппи сахт бошад, мо доруашро, яъне дозаи доруро баландтар медиҳем ки то ки тезтар ҳамун бемориашро фарорад. ва вақте ки баъд аз 3 рӯз шумо дору хӯрда меояд, мебинем состоянии кӯдака. агар хуб шуда бошад, боз доруи камакак дозааш пасттарро медиҳем. ва тӯли ана ҳамин 5 сол шуд, ман бо кӯдаконам ҳамин ҷо меоям, меравам. духтурояшон беҳад духтурои хуб ҳастанд, ҳалиму меҳрубон ҳастанд, муомилаи хуб доранд, кӯдаконро беҳад хуб муолиҷа мекунанд. ва дар ин балница бошад на фақат кӯдаконро тавобат мекунанд, дар як гӯшааш бошад ба мардум ваксина мегузаронанд. на танҳо дар ин балница, дар ҳама балницаҳои Корея як гӯшаашро барои ваксинагузаронӣ ташкил карданд. Алиҷонро диданд, камака гулияш соз шудааст, лекин боз гуфтанд ки ин галиатр гузоред, то ки боз камтар тоза шавад гулӯҳояш. ҳозир ҳаво хунук аст, барои ҳамин кӯдакон тез грипп мешаванд. аз балница омада кулчаҳоямро пухтам, бинед. ва ҳозир бошад ба ҳамсояам 2-3 дона кулча медиҳам. ҳамсояи ман ветнамка аст. бисёр зани ҳалим аст, бисёр меҳрубон аст. чӣ хеле ки мегӯянд хона нахар, ҳамсоя хар. ва шукри худо ки ба ман худованди ҳамсояи беҳтаринро додааст. беҳад одами хуб аст. ва ҳар вақте ки хӯрок пазам, ширинӣ пазам ё кулча пазам, ба ҳамсояам камакакам бошад метиҳам. рости гап ҳамин фарҳанги тоҷикия ман да ҳамин Корея омада боз давом дода истодам. чизе ки пазам мехоҳам ки каси дига да камакакам бошад тиям. 언니! 저예요! 오케이! 알리전 엄마! 언니! 잠깐. 내가 방 만들어 어디 가고 있어요? 민호 좀 밖에 나가고 지금 민호 안녕! 안녕하세요. 언니 이거 따뜻해요. 고마워. 오케이. 좀 놀러 가자. 이건 방. 맛있게 만들었어? 드세요. 만들었어요 언니. 고마워. 오케이 안녕. 밖에 따뜻해서. 지금 갈 거야. خب دوستان عزیز، امروز خیلی بند بودم. راستی گپ دستم به تلفن هم نرسید. شوهرم از کار اومدن، ما اویلوی رفته خوراکا گرفتم، یعنی پروداکت خریده اومدیم. افسوس که من ثبت کردن نتوانستم.
روزیچه تو این چی خریده؟ خیلی نخریدی تو؟ بطلا برای فرزان خرید اوی جون خیلی ها خریده ایسو خریدون خریدی مورده ایسو رفته насиб бошад оянда ана ҳамин хел барномаҳо кам кам бошад бароятон сабт мекунам. ҳар рӯзи шанбе якшанбеи ман ана ҳамин тавр аст. ҳоли бо пагаҳ якшанбе аст насиб бошад, боз талаба дорам, боз талабаам меояд. барои ҳамин бароям дуо кунед, муваффақиятҳоро орзу кунед, чунки хеле рӯзҳоям бе истироҳат гузашта истодааст, лек шукри худо мегӯям ки ба ман худованд сабр медиҳад. ба ҳама неъматҳояш сабр мекунаму шукр мегӯям. дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, ба ҳамаатон хайри хуш мекунам. то барномаҳои оянда дар паноҳи худо бошед. ёробун то маннаё аньён.